Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ина бародару станокумнай дар тирезаи пластикира сехша дорим. Инҷа хай профило ҳастанд. Ана рехав дорим. Ана ҳаст бо ҳамои профилон иншоалло ки ҳамаш немецкиянд. Ина станоко дренаж, фрез, ара, пила барои бридан. Хулас ки иншоалло ина тирезое ки ино запуск кардам, бояд бубаранд шуд. имрӯз ин профилам кор мекунем. ҳастад ки качестваш ина берунда бачаҳо жда доранд, бояд биям бигирам баранд шуд. Хай иншоалло ки лабои маркаи тирезаша мезанем барои ҳамин Подмосковъ, Московский област. ҳамин Москвада барои Тоҷикистон савол мекунанд бачаҳо. мода оқа вигидна нест барои Тоҷикистон, барои ҳамо иншоалло ки бошад ҳамин Подмосковъ, Москва, Московский област. ҳамин тобеи марказда метавонем иншоалло ки дастрас кунем бо нархи арзон. иншоалло ки инам тирезаҳо инам качестваш инами хеле лабои профил акам желани боша закашикда иншоалло мо тайёр мекунем, метемеш. ина як бор дига салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ҷои бародара ки бародари мо алҳамдулиллоҳ ба тамоми масҷидҳора, ба тамоми ҷои хайра бисёр кӯмак мекунад. аз ҳисоби ҳамин тирезаҳои пластикишу, дарҳои пластикиш мақсад закасҳои калон мекунанд. алҳамдулиллоҳ ҳамин бародар мақсад барои худмон метавонед ҳамин рақамҳо занг бизанед. видеоша диден, яъне ки хоҳиш мекунем паҳнш кунем бизнеси нави худшона кушодиан тули 2 сол шид, 3 сол шид, метавонед ба ҳазор бачаҳое ки ҳамин Москва, Подмосква ҳасти заказ кунед, роя кунед. просто вақти қимати бародаро нагире. баъзе бародаро айким гиҷо мақсад барои тиреза занг бизананд, беспакои чун мекунанд. ака хайвали бубинем ба ҳамон хотир ҳар ҳамун грамотни худшон суҳбат кунем. вақти акорам нагирему, яъне ки кори худмо буд кунем. мехостем яъне ки заказ мешавад ай Тоҷикистонам. ай Тоҷикистон ба хотире ки як тиреза як дар ҳамҷа роӣ мекунӣ, чӣ қадар ҳам худтон расход мекунӣ, ҳам вақти ёра мегирӣ. ба он хотир барои Москва, Подмосква ва шахсое ки дачаҳо ва домо розкарасуда ин ҳамин акаҳо хати занг бизанед. айнуи бобоҷон ашодаш иншоалло хачон ҳам суҳбат шед ва ҳаракат кунед ки харидтона бикунед. худованд нигаҳдор, барори кор ба ҳамаи мусалмонон бародарои тоҷик чӣ гуфтанем борборию сарбуландӣ дар корҳои савдову дар кадом касабе кор намекунанд. худованд сарбуландӣ ва хонаободӣ барори кор тамана дорам. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ. ассалому алейкум дӯстони азиз, худованд нигоҳбони ҳар як қадами шумо бошад. аввалаш парвардигор ва шумо ҳасте ки чӣ қадар мардуми ниёзманда кӯмак мекунед. дӯстони азиз, аз ҳар як қадами шумо ба хотири худо хоҳиш мекунем ки имена ҳамин видеои моро дастгирӣ кунед ки ҳамин акае ҳаст ки алҳамдулиллоҳ моро чӣ қадар дастгирӣ кард. дӯстони азиз, ин тирезаҳои пластикӣ ростишку акум хана мефаҳмад. ин тирезаҳои пластикӣ соз мекунад ака дар раминский район. акаи торжин меган, яъне ки акаҷон беҳад дар хизмати мардум беҳад тайёр аст. бародарое ки стройка доред ай рӯи баҳор, стройка доред дар Тоҷикистон, яъне ки ба гаранти бачаҳои худму бачаҳои мусалмони худму ки алҳамдулиллоҳ заводчу камтароз бепарияд кай барои ӯ вақти кор нест. ҳамиёра заказ мекунед иншоаллоҳ. дастафкашу ба тамоми шаҳри Тоҷикистон аст ки ба воситаи фурӯи Тоҷикистон роӣ мекунад. дар ин Москва боша ба тамоми ҷорам роиш мекунад, дастафка дора. фақат размер суҳбат мекунед акаи тоҷдин дар алоқаи шумо. хоҳиш мекунем ки шахсоне ки стройка доред оид ба ҳамин тирезаву гапчам ҳамиё ҳасте ҳамо апозам занед. ин аппаратор ҳамаш ҳастанд иншоаллоҳ. ин ҳозир тирезаҳои майдаашам нишон меҳтим. дӯстони худо хоҳиш мекунам аз ҳар як қадами шумо ки дар кадмед ки ҳамин тирезаҳо дар корай, веран дар корай ва тамоми яъне кадмое ки иморатҳои калон дорӣ, бародаре ки домсоз ҳасте, яъне ки дар шаҳри ҳоиса кунед. беҳад алҳамдулиллоҳ ҳамин ширкатшу широк як калонанд. метавонанд заказ кунанд ҳамин тирезаҳоти барои домо, барои кадмед ки масҷид месозед ба масҷидора иншоаллоҳ ака мекунад бо скидкаи калон мекунад ки
یعنی مسجد صفان ما را اکا خودش گرفت رفت با خودش به دست خودش الحمدلله چشم ماندش که طول یک 5 ماه به 4 ماه پیش بده ان شاء الله. خلاصه از اینکه بسیار گم نمیزنیم، زواد خوب دارن برای پلاستیکی از همین چی میگن مایدهک سرکارگی تا دوموی کلون تا مسجد داره همش الحمدلله در تریزه پلاستیکی شیشه هاشون با قوت خیلی نموده باشه هست درکشون. ولی گارانتی قطعی ان یعنی که با گارانتی با خودش خاصی صحبت کنه رقمای در روی اکرام راسی نرخ نوای تریزه پلاستیکی نمیفهمم. خواهش از هر یک آدم شما که هر یک مسلمان هر یک برادر تاجیکی یک زواد فابریکه هوی میکنه ما چیکار میکنیم حرکت میکنیم که رکلامش کنیم به خاطر که خیلی همین مردم ما همه وقت الحمدلله که ما دست پیدا کار کردیم 20 بار هم تکرار میگم وقتی یک کار با خوب میکنه بیزنس میکنه خرسان میشیم که این برادر ما زواد تخته در برای تریزه برای ما کار وعده دادم که میام ان شاء الله برای فداکاری که مسجد اومدن ان شاء الله حرکت کردم که همین کار با یک رکلامچه کنیم تا بفهمن از ما که هیچ نیست خیلی یک برادر پیدا میشه زنگ میزنه سبب میشیم همون برادر با کروش بود میشن بچه‌ای که باز میگن در تریزه پلاستیکی فرق نداره در تمام گوشه دنیا یعنی که روسیه و تاجیکستان در نظر دارن ازبکستان در نظر دارن بخوای برای پلاستیکی زنگ بزنی اکا قطعی صحبت کنی رقم‌ها در روی اکران اکای تولیدین با تمام جا ان شاء الله در تریزه پلاستیکی روی میکنه اکا جون خیلی مسئله گارانتیش خود با خودشون صحبت میکنیم میفهمونشون خیلی خداوند حفظ کنه برای کار خرسان میشن که هر برادر تاجیک خصوصا با در این دولت غربی میان همچنین زواد فابریکه هوی میکنن با پیش مردم مسلمان مردم تاجیکستان. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته.